Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Дӯстони азиз, иншалло ки ҳама каса хубу тансиҳат ҳастед. Чӣ хеле ки дар рӯи навор мебинед, хонаи ҳамсояи мо сӯхтааст, хокистар шудааст, ба хонаи ҳамсояи дигари бо часпидай, дута хона якҷоя сӯхтестай. Ба тарафи район рафтагӣ будам, ҳамсоямон занг зад, гуфтанд ки хонаи шумо сӯхтестай. Гуфтанд, ман саросима шудам, аз тарс надонистам чӣ хел ба инҷо биёям. Хайрате ки шавҳарам мошин дорад, бо мошин ҳамроҳи шавҳарам омадем. Худоро шукр, ҳазорон бор шукр ки хонаи мо набудааст. Вай ҳамсояро ҳамсояи дигари бо занг задай гуфтай ки хонаи соседнит сӯхтестай. Якҷода нирӯз ки зиндагӣ кунад, чӣ хеле дарав дилаш ай мо ду рафтай ки может хонаи моай сӯхтестай. Лекин худоро шукр ки хонаи мо набудааст, не ки хонаи ҳамсояи дигари сӯхтааст. Дар ҳақиқатан чӣ хеле ки мана дида истодаест, беҳад сӯхтори безеб. Хело зиқ шудам барои ҳамсоям ки хай хонааш мақсад сӯхт. Инҷам хай деревня ҳамаи хонаҳои чӯбин хонааш сӯхтай. Дар ҳаққи кӯдакакониам дар он будагӣ дуогӯ бошед ҳаматон. Ҳарчанд ки ваё миллати худмонам набошанд, мусулмонам ки набошанд, лекин кӯдакҳои бегуноҳанд, тифлони бегуноҳ. Дарам инҷо сӯхта хокистар шудям. Беҳад дилам бароям кӯдакҳо сӯхт, зиқ шудам. Дар инҷо мана мошини пожарник омадааст, даже об надорад ки оташро хомӯш кунад. Намедонам барои чӣ омадиянд, ё ягон кора буд кардан наметавонанд, омадиянд дар инҷо истодиянд. Ҳамқай ки ҳам мошин ҳаст, лекин об надорад ки оташро хомӯш кунад. Бахшиш дӯстон, мара гулном дард мекунад, камтар овозам гирифтагиай. Худованд аз ҳар яки шумо розӣ бошад. Раҳмат барои дастгиритон. Хеле хушҳол ҳастам ки канали маро дастгирӣ мекунед. Видеоро то охир тамошо кунед, ба дигарон падилитса кунед, лайкро фаромӯш накунед. Касоне ки дар канали мо обуна нестанд, яъне ки подписатса кардагӣ нестанд, подписатса шавед ҳатман. видеоҳои нағзи мо аз пеш аст дӯстон, канали моро дастгирӣ кунед. Хайр дӯстон, то видеоҳои оянда, Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. Худованд нигаҳбонатон. Хайр, то видеоҳои оянда.